Зафира Б соли барориш 2006. Ман ин намуди берунаи мошин. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ду электропакет, оиначаҳош электроника, коробкаш механик. Инҷа CD плеер дорад, центр замок, мултирол, ролош лифт, пробег 348 ҳазор километр пробег дӯстон. Ман ҳолати салони мошин, ман ҳолати салони қафои мошин. Сиденияш лахта дӯстон. Мотор 1.9 Экотек, сӯзишвориш дизел дӯстон. Расходаш дохили шаҳр ба 7 литр, берун аз шаҳр 6 литр ба 100 километр мегардад. Ман ҳолати мотори мошин ёдовар мешем, равғаношам нав иваз кардагӣ. Ёдовар мешем ҳуҷҷатош то моҳи майи соли 2022. Нархи мошин 55 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 819 08 87 91 566 08 87. Зафира Селекшн соли барориш 2003. Ман ин намуди берунаи мошин дӯстони азиз. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ду электропакет, оиначаҳои пешаш электроника, коробкаш автомат, инҷа CD плеер дорад, мултирол, пробегаш 277 ҳазор километр пробег дӯстон. Ман ҳолати салони мошин, сиденияш лахта. Ман ҳолати салони қафои мошин. Ин шторкаҳои қафош. Мотор 1.8 Экотек, сӯзишвориш газ бензин. Газаш Евро 4. Расход чанд та ко газ киди? 80-85. Расходаш 10 та газ киди 80-85 километр мегардад. Ман ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 58 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 708 04 25. Зафира Б соли барориш 2006 дӯстон. Ман ин намуди берунаи мошин. Ҳуҷҷатош як солина, ҳам санҷиши техникӣ, ҳам иҷозати махсусаш як солина. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ду электропакет, оиначаҳои пеш электроника, коробкаш механик, инҷа CD плеер дорад, центр замок, мултирол, ролош лифт, пробегаш 221 ҳазор километр пробег. Ин ҳолати салони мошин, сиденияш лахта дӯстон. Ин ҳолати салони қафои мошин. Мотор 1.6 Экотек, беванусаш дӯстон, сӯзишвориш газ бензин. Гази Евро 4. Расход чанд та ко? Расхода 10 та сахтими? Расходаш 10 та сахт будааст дӯстон. Ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 65 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 714 44 40. Зафира Б соли барориш 2006. Мошин гаштагӣ ноҳияи Бобоҷон Гафуров ба дӯстон. Ман ин намуди берунаи мошин. Мани намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ду электропакет, ду оиначаҳои пешам электроника, коробкаш механик, CD-плеер дорад, дута сиденияҳои пеш обогрев сидений, центр замок, мультирул, рӯлош лифт, пробегаш 209 000 километр пробег. Ин ҳолати салони мошин, сиденияш лахта, дӯстон. Ин ҳолати салони қафои мошин. Ёдовар мешим, ҳуҷҷатош то моҳи феврали соли 2022, мотор 1.6, сӯзишвориш бензин, расходаш 7 литр ва 100 километр мегардад, дӯстони азиз. Ин ҳолати мотори мошин. Равғаношам нав иваз кардагӣ, дӯстон. Як моҳ шудаги равған бе. Нархи мошин 65 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 826 02 60. Зафира Б соли барориш 2006. Мошин вагон мебошад ва ин намуди берунаи мошин. Ман ин намуд аз қафои мошин, дӯстони азиз. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, ин ду оиначаҳои пешам электроника, коробкаш автомат, инҷа CD-плеер дорад, дута сиденияҳои пеш обогрев сидений, центр замок, мультирул, рӯлош лифт, пробегаш 252 000 километр пробег. Сиденияш лахта, дӯстон. Ман ин ҳолати салони мошин. Ман ин ҳолати салони қафои мошин. Мана бисёр дар як ҳолати хуб. Мотор 1.9 Экотек, сӯзишвориш дизел. Расходаш 8.9 литр ба 100 километр мегардад. 16 клапана, дӯстон. Ман ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 65 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 799 00 24.